намоишгоҳи мазкур экспо душанбе 2023 зиёда аз 40 корхонаҳои саноатии кишвар маҳсулотҳои худашонро муаррифӣ хоҳанд кард ва аз ҷониби вазорати санъати технологияи Торисton 10 та павильонҳо омода ва таҳия карда шудааст. خب اینجا گوشه اول از همین نمایشگاه وزارت صنعت آغاز می شود. بیاید همین گوشه را برای ما معرفی کنید که در این گوشه شما چی به نمایش داشتید. شروع می شود از همین ربات ها نه؟ بله این ربات مشورتی می باشد. یکی از فونکسیون اساسی این ربات برای اشتراک کنندگان نمایشگاه اکسپوی دوشنبه 2023 امروز با یاری خودی роботи машварачӣ муаррифӣ намудани ҳар як стенди вазорати санъати технологияи ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамин гуна барнома дорад дар худ. бале ин барнома аз ҷониби мутахассисони вазорати санъати технологияи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва тарҳрезӣ карда шудагӣ ки ҳангоми муаррифӣ бо робот дар бораи саноати ҷумҳурии Тоҷикистон мухтасар робот муаррифӣ хоҳад кард. ин аз куҷо ворид шуд? ин ҳамчин васфу насб дар ҷумҳурии Тоҷикистон шудагӣ аст. худи мутахассисони мо инро насб карданд. бале ҳамин гуна барнома ҳаст ки масалан шумораи ҳамин гуна роботҳо зиёдтар шавад, хосатан дар марказҳои таблиғотӣ. албатта мо чунин барномаро ҳозир дар марҳилаи таҳия қарор дорем ва нақша дорем ки айпаркҳое ки дар мавриди сохтмон қарор доранд чунин барномаҳое ки ба номи робототехника муаррифӣ шудааст барномаро ҷорӣ намоем ва бисёртар ҷавононро ба робототехника ва IT ҷалб намоем. хуб инҷо як роботи дигар ҳаст. ин ҳам хато накунам дар Тоҷикистон насб шудааст. бале ин роботи сагча мебошад. ин тавассути ин масалан тавассути ҳамин пул мо метавонем ин ба дастгоҳ идора карда мешавад ва мо ҳамчун бо датчик сабт карда мешавад ки ҳамчун роботи сагча ба таври автоматикӣ истифода хоҳанд буд. яъне ки ҳангоми гашту гузор дар боғчаҳо ё ин ки дилхоҳ дар ҳавлии хона ё ин ки дар мағоза рафтан ҳамчун ёрирасон метавонад кӯмак расонад ва бардориаш то 10 кило мебошад. бале ина мисол ҳамчун бисёр яке аз функсияш ин функсияи интерактивӣ мебошад. ин функсия ки функсияи рақс хоҳад кард. бале яъне як мавриди дилхушӣ ҳам дорад. бале ин роботҳоро бисёр дар корхонаҳои саноатӣ ҳангоми буридани шахта ё ин ки ҳангоми сохтмони 3D харитаҳо ягон чоҳ ё ин ки сохтмони таҳияи ягон 3D харитаҳо бисёр васеъ истифода бурда мешавад ва тибқи талаботи ҷаҳонҳое ки тибқи ҳисоботи ҳамин ҳисоботи байналмилалӣ бисёр кишварҳои Аврупо бо ҳамин роботҳо бисёр бизнес равандаҳои худро автоматикӣ гузаронида шудааст. гӯшаи мазкур аз вазорати саноат иборат мебошад азбаски зиёда аз 93% ҷумҳурии Тоҷикистон аз кӯҳ иборат мебошад ва саноати маъданҳои кӯҳӣ яке аз саноатҳои рақами як ҳисоб мегардад ва зиёда аз 30% ҳиссаи саноатро саноати маъданҳои кӯҳӣ ташкил медиҳад. хосатан тиллову нуқра металлҳои тилло нуқра мис рӯ хокаи мис. хуб то ҷое ки медонам барои коркарди ҳамин гуна масалан металлҳои ранга сармоягузории хориҷӣ бештар ҷалб мешавад. албатта чӣ гуна аст таваҷҷӯҳи онҳо умуман гуфтушунидҳо дар ин сабт то чӣ ҳад идома дорад? масалан мо дар стенди мазкур металлҳо ва минералҳоеро ҷойгир кардем ки инҳо металлҳои инқилобӣ барои гузариш ба технологияи сабт арзёбӣ карда шудагианд аз ҷониби институтҳои байналмилалӣ ва дар соли 2030 ҳамагӣ ба $800 миллиард иёлоти муттаҳидаи амрико минерал ва материалҳои махсус арзёбӣ хоҳанд гашт. яъне ки бе истифодаи металлҳо ва минералҳои мазкур гузариш ба технологияи сабт ғайриимкон мебошад. чунин металлҳо ва минералҳои мазкур ин мис мебошад, литий мебошад,
агар дар бораи лити гап занем, лити аз минерали спадумен истихроҷ карда мешавад ва аз он оксид лити меборад, ки бисёртар барои электромобилҳо яъне ки лити ионови аккумуляторҳо истифода бурда мешаванд, махсус ҳамин ашёи хоми лити. яъне ҳамун системаи даври Менделеев дар ҳамин кӯҳистони мо ҳамаш ҳаст. тамоми масалан инҷо як ҷадвали хеле хосеро пешниҳоди масалан тамошобинон кардед, мисал ҷадвал системаи даври Менделеев аст инҷо. ҳамаи элементҳои ҷадвали Менделеев дар тористон иборат мебошад ва мо ҳамин элементҳоро дар намоишгоҳе ки аз вазорати саноат сар мешавад ҷойгир кардагем. ва ҳангоми боздид иштироккунандагони экспои душанбе 2023 наздиктар хоҳанд шинос шаванд, ки чӣ қадар ҷумҳурии Торistон, яъне кишвари мо бой мебошад аз металлҳо, минералҳо ва ғайра. инҷо як дастгоҳи дигар аст. бале, ин мо таҳияи 3D харитаи корхонаи саноатии корхонаи муштараки Зарафшонро таҳия кардем. корхонаи мазкур тавассути ҳамин дастгоҳ мешавад ки масалан бале, тавассути ҳамин тачскрин, номи ин дастгоҳ тачскрин мебошад. мо синхронизатсия кардагем бо экранҳои бисёрҳаҷм, ки идоракунияш барои иштироккунандагони намоишгоҳ хеле сода мебошад. корхонаи мизгудозии корхонаи муштараки Зарафшон аз ҷониби пешвои муаззами миллат ҷаноби Олӣ муҳтарам Алии Раҳмон санаи 5 июли соли 2023 ифтитоҳ гардид. корхонаи мазкур технологияи муосиртарини ҷаҳониро дар бар мегирад, фаро гирифтааст ва иқтидори дар марҳилаи аввал иқтидори 3 солии миси катодӣ 4000 тонна дар як сол мебошад. умуман ҳамин гуна намоишгоҳҳо иштирок кардан дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ барои рушди саноати мо чӣ таъсир гузошта метавонад? мо дар ин гуна намоишгоҳҳо чӣ ба даст биёрем? якумаш ҳангоми боздиди меҳмонон ба намоишгоҳи мазкур сармоягузорон бисёртар маълумот дар бораи афзалият ва имкониятҳои иқтидорҳои саноатии ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот дарёфт мегарданд. дар доираи вохӯрии B2B, B2C интизор аст, ки корхонаи саноатии кишвари мо бо дигар корхонаи саноатии Осиёи Марказӣ гуфтушунид анҷом медиҳанд ва ин хеле такоми ҷиддӣ медиҳад ҷиҳати боз ҳам бештар ҷалб намудани ҳам фазои сармоягузорӣ ва ҳам ифтидоъ намудани корхонаи муштарак бо дигар давлатҳо.